4 феврал рӯзи ҷаҳонии мубориза бо бемории саратон. соли 2022 ба маркази саратоншиносии Тоҷикистон 22554 нафар бо эҳтимоли гирифторӣ ба бемории саратон муроҷиат карданд. аз ин теъдод дар 4500 нафар бори нахуст бемории саратон ошкор шудааст. ҷумъабой сангинов, муовини мудири маркази саратоншиносии Тоҷикистон, мегӯяд ки аз ин теъдод 1800 нафар фавтиданд. дар байни хафти мардум аз бемориҳои саратон дар ҷои аввал саратони ғадуди ширӣ меистад, дар ҷои дуюм саратони рӯдаи ғафс, дар ҷои баъд мебиёд саратони сурхрӯдаву меъда, баъд саратони гарданики бачадон. ки барои чӣ занон дер муроҷиат мекунанд ва дар марҳилаҳои ба гуфтаи Заробиддин Баротов, муовини мудири маркази саратоншиносии Тоҷикистон, омори бемориҳои саратон дар муқоиса бо кишварҳои ҳамсоя чандон нигаронкунанда нест. Тоҷикистон 10 миллион аҳолӣ дошта, аз он 4500 нафар аҳолӣ ба мо якум бор ба қайди саратон гирифта шудааст. масъулони маркази саратоншиносии Тоҷикистон мегӯянд, ки бемории саратон маънии бо марг рӯбарӯ будани инсонро надорад ва дар сурати муроҷиат ва ташхиси саривақтӣ табобати ин беморӣ имконпазир аст. 3-4 ҷой рафтам, гуфт ки иҷа гуфт Тоҷикистонро қабул намекарда. Чалишева Оимгул аз ноҳияи Ёвон ба гумони бемории саратони меъда ҷарроҳишуда мегӯяд, ҳоло дубора ба хӯрдани ғизо шурӯъ кардааст. خیلی وقت اهمیت ندادم. بعد همون دختر آمدم. حالش خدا به شکر. тибқи омори саратоншиносон, соли гузашта дар ҷаҳон 19 миллион нафар гирифтори ин беморӣ шуда, 9 миллион нафар фавтидааст. дар бархе кишварҳо ташхиси занҳо барои ошкор кардани бемории саратонро ҳатмӣ кардаанд. Тоҷикистон ба далели камбуди буҷа аз роҳандозии чунин амр худдорӣ мекунад. пизишкон мегӯянд, ки сокинон аз ташхиси ройгони ҳамасола дар дармонгоҳҳо сарпечӣ мекунанд.